салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. бародарон, видеои имрӯза дар бораи як хонаи беҳтарини замонавӣ, ремонтҳои хуб кардагӣ бо нархи арзон хуб гӯш кунед ва ҳаловат баред. бародарон, ин хона 11 сотиқ дар шаҳри Фархор Шуркул 3 дар хона дора, баня дора, веранд дора, алов хона люкс, яъне ҳама чизаш ҳаст, фақат медрои зиндагӣ мекунем. бародаро, аз дарунаш фақат як қолинша қати диванаш мегирифтиян, тамом. Дига пардаву кондиционер ҳама чизш места, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ, куч пучта мебиёриву зиндагиро сар мекунӣ. бародаро, ремонти хона замонавӣ кардагӣ, ина потолокош евроремонт, гипсокардон, люкс, люструшам, ҳама чизам қоидави замонавӣ, светш постоянне, овуш постоянне, ҳамашиш қоидави кардагӣ аз 11 сотиқ иборат мешавад. имрӯз ин хелхонаро ҳама мечтад мекуна ки орзуи ҳамхели хона мекуна ки ҳамхели хона дошта бошум. пас имрӯз фурсате ки метавонем ки ҳамхели хонаро бигирем. ин хонада ҳама чизаш соз кардагӣ, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. маълумоти пурраро аз рақамҳои рӯи экран занг мезанен. барои маълумоти пурра занг мезанен, суҳбат мекунен. нархша 160,000 сомонӣ мегӯяд. боз арзон мекуна. рақамош дар рӯи экрана, занг бизанен, суҳбат кунен бо соҳиби хона. баъд аз ҳама муҳимаш документаш чотка, қоидавӣ, ба дараҷаи олиш қоидавӣ документ кардагӣ. масалан, ягон ҷои фанду фирем надора, ҳамаш қоидавӣ мерин, ҳамаша афол мекунед, мегирен, баъдан сума метен ва зиндагии ҳаёти нава сар мекунед. хона замонавӣ, пардаоша бинен, одих мекунед. свеча би худаш мемура, худаш гирон мешава. фақат хоҳиш ку калидор, веранд, инаи кондиционер, ҳама чизош замонавӣ кардагӣ, медрои зиндагиро сар мекунӣ. фақат як минусе ки қолинша қати диванаш мегира, тамом. ами як қолину қати дивана қатитон биёрен, тамом. бидроен зиндагӣ кунед. бародарон, изо накашед, метавонед занг бизанед, маълумоти пуррара аз худи соҳиби хона бигирен. савол бутен, дар саволои шумо ҳатман ҷавоб метаҳанд. занг бизанед, ватсап дора, суҳбат кунед, мулоқот кунед. шояд арзон мекуна, дилша биёвен, хонара бигирен. беҳтарин хонае. роста ин одам маҷбур шуда ки буфурша, масалан кори бори худша дора, бояд ки буфурша ва кори бори худша бибина. аз шумо аз фурсат истифода бурда хонара каме арзон карда гиред ва зиндагии ҳаёти нава пеш баред. хона беҳтарин хонае, ремонтҳои навқати замонавӣ, ҳамаш пушаймон намешавед. рақамҳои рӯи экран да занг бизанед, бо соҳиби хона мулоқот кунед ва хонаро бигирен. ба шумо бурдвориҳо ва зиндагии ҳаёти навро таманно дорам. хонаободу сарбаланд бошед дӯстони азиз. рақамҳои телефонда ҳатман занг бизанед.